падаре бо писаре гуфт ба қаҳр ки ту одам нашавӣ ҷони падар. ҳайфи он умр ки ай бесарупо дар раҳи тарбиятат кардам сар. дили фарзанд аз ин ҳарф шикаст. бехабар аз падараш кард сафар. ранҷ бисёр кашиду баъд аз он зиндагӣ гашт ба комаш чу шакар. оқибат шӯҳрату волоӣ ёфт. ҳокими шаҳр шуду соҳибзар. чанд вақте бигузашту баъд аз он амр фармуд ба эҳзори падар. падарро биёред. падараш омада аз роҳи дароз назди ҳоким шуду бишнохт писар. писар аз ғояи худхоҳиву кибр назар афканд сару пои падар. гуфтӣ ки ту одам нашавӣ, то кунун шаҳмату ҷо ҳам бинигар эй падар. пир хандиду сараш дод такон. гуфт ин нукта бурун шуд зида. ман нагуфтам ки ту ҳоким нашавӣ, гуфтам одам нашавӣ ҷони падар. олим шудан осон, ана одам шудан кори мушкил аст. эй писар, бо падар зиштӣ макун, ногаҳ худо кӯрат кунад. аз дари даргоҳи лутфаш рондаву дурат кунад. бо падар бо лутфу эҳсон гуфтугӯ кун доимо. охир кас намедонад чӣ сон хоҳад шудан фарҷоми мо. гар ба пирӣ мерасад, дасташ бигир хораш макун. бо суханҳои забонат ҳеҷ озораш макун. охир он падар бешак туро аз ҷон азизат кардааст. ҳеҷ коре нест баҳри ту адо нокардааст. шери иқбол гӯш дору бо падар зиштӣ макун ҷони бародар. эҳтиромаш кун ки аллоҳ қадри ту дорад фузун. дирӯз ҳамаи мову шумо шоҳиди як воқеае шудем ки дар саҳифаи солиҳин як наворе буд. андакаш шумо мемонам тамошо бикунед. безану бефарзанд 5 та дорам мана зада ҳайкал. астағфируллоҳ. мегӯяд ки 5 фарзанд доштам, лекин маро аз хона ронданд. як падар 10 писарро нури чашмон мекунад. шаб нагуфта рӯз нагуфта нону об меоварад. 10 писарро бингаред тарки падаршон кардаанд. эй худоё, ҳеҷ падарро бар писар муҳтоҷ макун. ҳайфи фарзанд ки беномусу беор шавад, вақти пирӣ падару модари ӯ хор шавад. эҳтиромашон кунед ки баъдан пушаймон хоҳед шуд.